битва экстрасенсов. бале ман медонам ки бисёри бародарои мо ки каналҳои русиро тамошо мекунанд дар бораи ин барнома дарак доранд. ин барномае ҳастае ки как будто қувваҳои ғайриоддии одаморо ӯ метавонанд ки дарёфт кунанд ва оро ба ҳама ҷаҳон муаррифӣ кунанд. лекин мақсади асосии ин барнома оне нестае ки ба ягон кас кӯмак кунанд, ягон касе ки мушкилӣ дора, ягон касеро ки ягон аъзои хонаводааш мурдагиай ва оро биёбанд ки кӣ киштай ва ҷасади гумшудаи ӯ дар кӣ ҷое. балки мақсади асосии ин барнома сум кор кардани худи ҳам участникҳое, ҳам одамое ки ин барномаро ташкил мекунанд. барои он хотире ки ҳар як шахсе ки дар ин барнома иштирок мекунад ӯ пул метаҳанд. барои чӣ пул метаҳанд? барои он хотире ки худшона реклама кунанд ва баъдан шахсоне ки ба ҷодугаро бовар доранд ба ин одамо пул дода аз сайтошон ӯро заказ карда ба умеде ки ё бетонанд ба ӯ кӯмак бирасонанд муроҷиат мекунанд. ҳоло боша мо тамошо мекунем як чанд аломатҳоеро ки тасдиқ мекунад ки ё ягон намуд экстрасенс нестанд, а просто як шайтонанд, шарлатананд, дурӯғгӯанд, афиристанд. ҳамадан салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. бародар, агар ки шумо бе подписатсия тамошо кардаиста бошен, экстрасенсҳо ба сартон намеянд. барои ҳамин подписатсия кунед дар канал ва лайку колокольчика фаромӯш накунед. агар ки ман бинем шумо хуб ҳамин барномаҳоро қабул мекунед ва хуб дастгирӣ мекунед, ман на танҳо ин хел силфош карданро, а балки шумо да конкретни доказательствояша нишон медиҳем ки худи участникои ҳамин барнома, худи коргарои пешинаи ҳамин барнома ба даҳани худшон гап мезананд, худи ситораҳое ки дар ин барнома иштирок кардагиянд худшон гап мезананд ки чӣ хеле ӯро фиреб кардагиянд ва чӣ дурӯғҳо дар ин барномаҳо меравад. ва ба ғайр аз ин, аз ҳама глобални, аз ҳама калонтарин, бузургтарин разоблачение ҳаста, яъне ки сирфош кардани ҷодугаро, фокуснигоҳ, экстрасенсҳо, ҳама ҳамин ҳаста. як барномаи калон ман метавонам дар ин бора карда ки ин кора ташкил мекунад худи як фокусники пешина, яъне ки уже виҷдонаш дар чиво азоб метаҳад ки дигар наметавона ҳамира қатиш ба гур бараву мехеза ҳамара ҷазир мекунад, ҳамара фош мекунад. так что чунин барномаи калон мешава ё ин ки намешава, ҳамаш дар дасти худтона. дастгирӣ кунед, значит мешава, накарден не. баъд аз баргаштани футбол аз рақобатҳои начандон тӯлонӣ, рақобатҳои ҷолиб барои мухлисони футбол бармегарданд. бавария дар майдонаш РБ Лейпцигро қабул мекунад ва чемпиони феълии Фаронса Лил бо ПСЖ қуввозмоӣ мекунад. оё метавонад ки дар ин сол Месси аввалин голи худша бизанад? тамошои ҳамаи рақобатҳо бозам ҷолибтар мешава. бо ёрии ссилкае ки дар комментария закри печидага шумо метавонед ки ба ссилка даромада регистратсия кунед ва дар бурди ҷанговару бозингарои дӯстдоштаи худтон пул кор кунед ва фаромӯш накунед ки дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода барен. промокод ва ссилка барои регистратсия кардан дар комментария закри печидага. битва экстрасенсов сезони 17 диюм випуск. дар ин ҷа мо тамоми худи барномаро тамошо намекунем. касе ки тамошо кардагӣ набоша будурен тамошо кунед. а дар ин ҷа мо тамошо мекунем танҳо разбори хатогиҳои ӯро. Обнинск, Калужский област. марги даҳшатноки донишҷӯи 19-сола Маша аз дасти хел ҳам қотили бераҳм. дар барнома мегӯянд бо қадамҳои гармаш қотила дарёфт карда натонистанд. таҳқиқот идома дорад. наздикони Маша аз экстрасенс хоҳиш карданд ки ба ӯ кӯмак бирасонад барои дарёфт кардани қотил. вазифаи экстрасенсҳо ҳамиае ки бояд маълум кунанд дар ин ҷа чӣ ҳодиса рух додагиай ва барои следователҳо ягон кӯмак бирасонанд, маълумотҳои нав бутанд. ҷодугар Надежда Шевченко оғоз мекунад таҳқиқоти худша. ӯ ба ҷодугариҳои худаш шурӯъ мекунад ва ҳар чизе ки ҳис мекунад ки алоқамандӣ дорад бо ҳамин ҷиноят мега. Дидестам, дар ақиби ӯ дарвоза, дар пушти дарвоза боша гараж, стройка ва як забори сабз. албатта чизе ки ягон чизи ғайриоддӣ надорад, тавассути монтаж ва музикаҳои страшни як ҳиссиёти дар тамошобин пайдо мекунад ки дар ин ҷа ягон чизи сверхъестествени рух додааст. ҷое ки ҷодугар гап зад барои хешовандои шахси мурдагӣ шинос метова ва во ҷодугара ба ӯ ҷа барои нишон додан мебаранд. интересно. ҷодугаре ки ӯ ҷора типа дар сари худаш дид, чӣ ба ки ӯ да дар кори ягон касура бубара ба уҷа. ӯ худашам бояд чашмоша пӯшам хеле ом шантиом гуфта брава ё ки трахти бидох. баъдан маълум мешава ки ҷое ки ҷодугар гуфтагиай дар наздикии ӯ қарор дорад. ҳамин хел ҷо ҳаст. ва бача, ин ҷодугар реал намефаҳмида, реал экстрасенс будай. хайчи ҳама медонад ки экстрасенс ҷоро угадат кард, чизе ки нақл кард ҳаст. биёена ки дигар хел нигоҳ мекунем ба гуфтаҳои худи ҷодугар неву ба Google карта. чӣ хеле ки шумо дар Google карта мебинед, ҷое ки ҳамин экстрасенс нишон дод дар наздикии хонаи ҷабрдида қарор дорад ва ба хонаи ҷабрдидаву ана ҳамин ҷое ки заборои сабз дорад, стройка, гаражай як раҳай. яъне ки ҷодугар вақте ки ба хона ё
меомад дар раҳ метонист ки ҳамиҷара бина, барои чӣ ки ба пеши ҳами ҷо мегзашт, дигар раҳ надора ба болош ба ягон ҷои дигар биёӣ ки ира набинӣ. Яъне ки дар иҷа ягон кори ғайриоддӣ не, ҷодугар просто вақте ки меомад ба иҷара дид ва як хел намоиш дод ки гӯё ки ира дар сараш дидеста, ҳис кардеста бо ягон қувваҳои шайтониш. Албатта дар бораи чунин факт барномасозо дарак доранд, лекин во хаб мекунанд, барои чӣ хотир ки агар овози бихезан биган барнома ҷазир мешавад. бардори канал дар шумо тавсия метавонам бо номи Sila DDS. ин метавонем бигем ки Mamixi Тоҷикия ё ин ки Vlad A4 Тоҷикия, барои чӣ хотир ки ин бародари тоҷикистонии мо астай. Канал кушодагиай бо забони русӣ. Каналаш хеле ҳам ҷолибай, будроин дастгирӣ кунен. Бародари химона, ҳамзамини химона, то ки ӯ ҳам пеш барава. Дар канали ӯ шумо чунин видеоҳо дарёфт карда метавонен. оё метавонад ки хона аз шарик вазни одамизода вардора? Чӣ хел кондитсионери хонагӣ бисозем? Прикин, хонача аз бутилка. Строителя дидем, бародаро, аз бутилка хона. Шумо бошем переживат мекунем ки хона сохта накор. Что будет, если помыть голову с Кока-кола? Помыть? Помыть. Чӣ мешавад ки агар сарта ба Кока-кола бушӯй? Ина будроем бинем, бародаро, шампун пампун дар кор нестай. Ссилкаи канали бародар дар подсказкаи болои видео ва дар описанияи ана ҳамин видео. Будроин дастгирӣ кунен. Агар ки ҳатто ҳамин бародара видеош дар шумо полезна ҳам набоша, но ишама шуморо гарантия метавонам ки қизиқай. Пишите хорошо комментарии для нас, друзья. Сегодняшний ролик, друзья, что делать, если нет в доме печки или кондиционера, но есть вентилятор и плита для... Бародарое ки барои ягон реклама ва ягон чизои дигар данёи мара мепурсанд, бародаро Instagram, Telegram ҳамаш дар описанияи ана ҳамин видео. На танҳо дар видео, дар описанияи тамоми видеои ма данёи ма ҳастад. Дар комментария бародаро мепурсен. Ҳама вақт пеш аз пурсидан описанияи видеоро хабар бигирен. На ҳама, лекин баъзе экстрасенсҳо ҳамин қадар қувваҳои ғайриоддии сахт доранд, ҳамин қадар мӯъҷиза карда метавонанд ки ҳатто ҷои ки ҳодиса рух додагиай метавонанд аниқ дарёфт кунанд. Аз куҷо ҷасади ӯро ёфтагиянд ва олоте ки бо ӯ ҷиноят рух додагиай. Ва ҳатто яктаи ӯ ҳатто номи гурбаи ҳамин шахси мурдагира мегӯяд. Ман намедонам ки барои хотила дарёфт кардан номи гурбаи ӯ чӣ дар корай, лекин гап дар иҷа нест. Гап дар иҷае ки ё як намуди хичона нишон метаҳанд, как бута ҳис мекунанд, ҳама чиро медонанд, ҳама чиро фаҳмидестанд. Дар вақти тамошо кардани барнома фикр мекунӣ ки экстрасенсҳо хеле ҳам маълумоти пур, маълумоти дуруст ҷамъ карда тонистанд ки таҳқиқота кӯмак мерасонад. Лекин баъдан мехонем новостира ки чӣ гуна натиҷа дод. Таҳқиқоти экстрасенсҳо оё о тавонистанд кӯмак расонда ба следователо? Ёрдамчии калони руководители следственный комитет менависад. Героиҳои телешоу, яъне ки экстрасенсҳо, ягон чизи нав дар бораи куштор нагуфтанд. Чизе ки экстрасенсҳо гуфтанд, и беинам аллакай то ин хавақта фаҳмо буд. Маълумотҳое ки ӯҳо гуфтанд дар интернет аллакай паҳн буд. Яъне ки тасаввур мекунед бардор, чизе ки ӯҳо гуфтанд ай новости гирифта гуфтагиянд. Яъне ки маълумотҳое ки ӯҳо гуфтанд дар бораи пешакшон ва олоти ҷиноятӣ, аллакай ин кор пеш аз таҳқиқоти экстрасенсҳо дар интернет паҳн буд. Ана михел фреб мекунанд шахсоеро ки ба чунин одамо бовар доранд. Кори ӯ ягон натиҷа надод, лекин спектакл буд. Одамо сум кор карданд, барнома ва и шарлатано хичона рекламировать карданд, то ки дигароро баъдан фреб кунанд. Мегзарем ба дигар выпуск. 17 сезон 3 выпуск. дар ин барнома боша экстрасенсҳоро аз санҷиш мегзаронанд. Яъне ки худи ташкилкунандагони барнома не ӯро санҷиш намекунанд. Яъне ки барои тамошобино ҳамчун мо тамошо кардесем санҷиша ӯ бигзаронад, то ки мо ба ӯ бовар кунем. Як бинои партофташудаи кӯҳна ки дар дохили ӯ 6 солдати яроғдор пинҳон шудагиай. Вазифаи экстрасенсҳо ҳамеай дар ин санҷиш ки ӯ бояд дохили бино шуда аз ӯ хориҷ шаванд, рӯпару ношуда бо солдатҳои яроғдор. Албатта ин хел шармандагиро на ҳама рӯз мебинӣ. Яъне ки шармандагии ин випуск дар чиай? Шахсое ки бо яроқ дар ин хона пинҳон шудагӣ буданд, барои оне ки экстрасенсҳо бо ӯ рӯпару нашаванд, шарти барнома ҳамеай, дар назди ин шахсои яроқдор махсус аломатҳо ҳамчун нишона гузоштагиай ки ӯ шаҳодат аз он метаҳанд ки дар назди ҳамин нишона
солдати яроғдор пинҳонай. Ба уҷа нагзар экстрасенс, тобуте ба дигар тараф гузар. Ҳаволо боша мо тамошо мекунем ки ин нишонаҳо чӣ гуна буданд. Мисол мегирем дариҷа, ина дар инҷа ҳам, дариҷа бо беғарз аз ин дар ҳамаи ҷо. Шумо бинависед дар комментария ки шумо дидед нишонаҳоро ки чӣ гуна шаҳодат медоданд аз пинҳон шудани шахсҳои яроғдор. Агар ки шумо заметид накарда бошед, ҳозир биёед ба диққат тамошо мекунем ки чӣ гуна аломатҳо буданд дар инҷа. Монеае ки дар назди шахтаи лифт гузошта шудагиай. вуҷуд доштани ин монеаи сиёҳ дар назди лифт и шаҳодат аз он мета ки и беҳуда дар инҷа гузошта шудагӣ нестай. Чизи кӯҳнаи партофта шуда и монеаи сиёҳ дар онҷа чӣ кор мекунад? Барои чӣ ура иҷо овардем? Бале, шумо фаҳмидед. Барои он хотире ки шахси яроғдорро пинҳон кунад. Магар ин кор экстрасенс фаҳмида наметавонад? Метавонад. На танҳо ин кор экстрасенс метавонад фаҳмида, балки ин махсус монда шудагиай ва аз тарафи барномасозо подсказка дода шудагиай экстрасенсода ки ана ҳамин хел аломатҳо гузошта мешавад ва аломатҳоро ҳатто номбар кардагиан ки инам хел аломата диден, значит дар назди ҳамо яроғдор пинҳонай. Ва бале бардораи гапҳои ман ҳавои нестай. Дар оянда ман ҳатто видео мекунам ки дар онҷа ман мегум чӣ хел одамо хичон нақл мекунанд. Шахсое ки пешакӣ дар ин барномаҳо кор кардагианд, шахсое ки дар ин барномаҳо иштирок кардагианд, коргарои пешинаи хидиями телевидения. Мисол мегирем аломати дигар. Стаканчики шумо дидесен дар дуруш трубкаи, как будто ки просто так монда шудагиай, дар назди шкафе ки дар пушташ шахси яроғдор пинҳонай. Дар як бинои партофта шуда стаканчик чӣ кор мекунад? Ки мондаеро дар онҷа? Призрако? Албатта ин яке аз нишонаҳое астае ки бояд экстрасенс бифаҳмад ки дар назди ӯ хатар пинҳонае ва ба уҷа нарававу маршрутча иваз кунад. Маршрут перестроен. Адариҷа боша ашёе ҳастае ки ӯ дариҷа набояд боша па идею. Адариҷа боша доғе ки мебинен. Оё ин доғ маънои ҳамонро надорад ки рост нара дар пушти шкаф хатар интизорае. Чӣ хеле ки дар битваи экстрасенсҳо мебинед шумо, дар байни экстрасенсҳо ҳамаш ғолиб намебарояд, баъзиёш мебарояд. Худи организаторои битва экстрасенсҳо метавонанд ки ҳамаи аломатҳоро ба баъзе иштирокчиҳои барнома биган, ба ҳамун шахсое ки ба ӯ пул бисёртар додагианд, то ки ӯ баъдан ғолиб шаванд. Ва ҳамчунин кори дигар дар бораи пастано ва будани ин кор шаҳодат метаҳад ки ташкилкунандаҳои барнома метавонистанд ки пешакӣ одаморо бигӯянд ки дар куҷо қарор мегиранд, ҳар як шахси яроғдор мувофиқи схемаи ҳамаи биноворо бифаҳмонанд. Барои чӣ мо ин гапа гуфтем ки дар давоми тамоми барнома шахсои яроғдор ҷойҳои худшона иваз намекунанд. Ин аломатҳо боша ҳамчун нишонаҳои иловагӣ ҳисобида мешаванд, ки агар ягон экстрасенси тупой биғалта хай ирам бина ба ёдиш бизана ки о бест бигардем. ва аз ҳамада аломат ва подсказкаи даҳшатноктарин, подсказкаи беақлонатарин, хеле ман намедонам барои чӣ одамое ки барномаро тамошо мекунанд бовар мекунанд, ин подсказкаи худи оператора, яъне ки камерачӣ. Якумаш ки дар наздикӣ агар ту бести нигоҳ кунӣ, дар объективи камера отражение дида мешавад. Ин як. Дуюмаш ки оператор метавонад любой хел подсказка кунад. Яке аз подсказкаҳои ӯ ҳамие ки любой одами баақл аз рафтори оператор мефаҳмад ки засада дар куҷо пинҳонай. Экстрасенс 100% мефаҳмад ки ҷое ки оператор намерава ва ҷоеро ки оператор съёмка намекунад, уҷа свободна мешавад ки бирем. Ва ба ғайр аз ин иваз кардани ракурси оператор, яъне ки оператор то экстрасенса съёмка мекунад, то пушти шкафа, яъне ки засадара. Магар экстрасенс беақлай да чиво ки намефаҳмад ки пушти шкафа барои чӣ оператор сабт кардааст. Агар ки дар онҷа ягон чӣ набошад, ҳадафи оператор чия съёмка кардани пушти шкаф, дар ҳоле ки оператор рӯпарӯи экстрасенс истодагиа. Типа ина матра съёмка кардам, ина пушти шкаф, ина тра, ина пушти шкаф. Не, дар инҷа ҳеч ка нест. А дар инҷа боша чизи диққати оператора ҷалб кард ки дуромад и кунҷ рафт. Барои чӣ уҷа рафт оператор? Намешид ки экстрасенсро аз дигар ракурс съёмка кунад. Барои ӯ уҷа рафт ки дар кадр ҳам экстрасенс буд ва ҳам шахси пинҳон шуда. И кора намефаҳма экстрасенс ки барои чӣ оператор уҷа рафт. Оператор уҷа рафт барои он хотире ки дар кадри ӯ чизи биғалта. А чизи меғалтидагӣ ин чие? Бале, засада. Ҳар як чизе ки агар хуб фикр кунӣ мефаҳме ки як дуруғӣ, як шайтонгарӣ, як сари одаморо тов доданае. Лекин шахсое ки ин кора намедонанд, дар ӯ ҳама хел намоиш метаҳанд ки гӯё ягон мӯъҷизае, ягон ҷодуае, ягон сверхъестественни сили, ягон қувваҳои космические рутун сиёҳ. Бардора мо дар ин барнома тамоми худи видеоро пурра нишон наметаҳем барои он хотире ки метавона ин канали шарманда авторские права партоя. Барои ҳам хотир мо суратҳошро нишон метаҳем аз ҳамун ҷои дар кориш. Агар шумо бихоҳед ки тамоми худи барномаро тамошо кунед, марҳамат бидоред ай канали ҳами шайтонон тамошо кунед. Но не советую.
17 сезон випуски 4 санҷиш бо ҳамҷинсгар. ровии барнома шарти санҷиша ба экстрасенсҳо мефаҳмонад. дар назди шумо 6 мардай, 6 иштирокчӣ ки дар байни инҳо якеш ҳамҷинсгарай. вазифаи шумо дарёфт кардани ин шахс. якумаш ки ин санҷиш худаш некорректняй, нодурустай. барои чӣ хотир? якумаш ки ҳамоу шумо ҳам шахсое ки ин барномаро ташкил кардагиянд танҳо метавонанд бовар кунанд бо тавоноиҳои экстрасенсҳо нигоҳ карда аз суханҳое ки худи участникҳо мегӯянд. мисол мегирем, агар ки ҳамон одам ҳамҷинсгар боша ҳам ӯ метавонад ки қоил нашавад дар байни ин қадар одам ки ман хеле задни приводноям. мисол ба он нигоҳ карда ки дар ин кишварҳое ки ин барнома мебурояд чӣ гуна рафтор доранд нисбати ҳамҷинсгар ва чӣ хеле ӯро принимат мекунанд. на ҳама одам тайёре ки бихеза открита қоил шавад. яъне танҳо бовар кардан ба калимаҳои худи иштирокчиҳо намешавад. мисол мегирем ӯ ҳар гуна ба мисли инаи иштирокчие ки дар барнома иштирок кардааст ба он нигоҳ карда ки ӯ зану кӯдак дора, ӯ метавонад ки ҳамҷинсгар боша. ин хелшам аст. яъне ки дар ин санҷиш дута хатогиай. якум хатое ки намуди ҳамҷинсгаро ҳар намуд мешаванд мувофиқи наука. дуюмаш ки шахсе ки ҳамҷинсгарай ӯ метавонад ки ориентатсияи худша пинҳон кунад да ҳамагон нахоҳад ошкор карданда. ва як чиз дигараш ки вероятности хеле ҳам калонай барои угадат кардан 1/6, яъне ки случайно метавонад ҳаму экстрасенс угадат кунад иҷа вибр калон нестай ки ай байни 100 кас як кас нестай ки ай байни 6 касай. ва ё ин ки метавонанд худи ташкилкунандаҳои барнома ба экстрасенсҳо подсказка битанд ба мисли дигар барномаҳошон. чӣ хеле ки ҳаст нест, мо фаромӯш бояд накунем ки ҳамаи кор ба хотири пул кор карданай. давом метем бо ҳамаи сезони 17 4 випуск. лекин вазифа камтар дигарай. экстрасенсҳо бояд расследоват кунанд марги духтари 15 солара аз Зеленоград Рада Топоркина. сабаби марги ӯ чӣ шудагия, ё ин ки ӯ худаш паридагия аз ошёна, ё ин ки ӯра партофтагиянд. ҷое ки сиёмка баргузор мегарда хонаи худи оилаи духтарай. аъзои оилаи экстрасенса хуб пешвоз мегиранд ва оғоз мешавад расследование аз тарафи экстрасенс. диктор гап мезана. ҳама бовар ки Мерлин Киро ёрдам метаб ба ӯ барои дарёфт кардани қотил. ҷодугар конверти шахси мурдара месӯзона ва гӯё ки ҳатто ӯ метавонад дар бораи ҷои дафни ӯ гап зана ва ҳатто бифаҳма фикрҳои худкушии ӯра. баъдан ҷодугар ба назди тирезаи комната меояд. баъдан дар кадри дигар нишон метаҳанд ки дар дасти ҷодугар коробкае, лекин дар вақти тамошои навор намебинӣ ки ӯ чӣ хел дар дасти ӯ афтид. ин лаҳзаша сиёмка кардагӣ нестанд, лекин диктор мефаҳмонад. ин коре ки фаҳмонда намешавад ва хеле ҳам ҷолибай, Мерлин ҳамун коробкаеро дар хона ҷустуҷӯ мекард ки духтари мурдагӣ чизҳои шахсии худша пинҳон мекард. ва албатта ки ин гап хатоай. ва ин кора мешавад ки ба тариқи монтаж бифаҳмонӣ. дар як кадр мо мебинем ки ҷодугар ба назди тиреза меояд. дар як лаҳза кадр тағйир меёвад, коробка дар дасти ҷодугарае. аз куҷо ӯра ёфт? чӣ хел кофт? чӣ ба вақте ки кофтеста боша ҳамун чизеро ки ӯ ба ҷо кардага пинҳон кардага шумо ҳамун лаҳзаша ба навор нагирифтед? тасаввур кунед шумо бардора ки дар якум кадр ӯ дар назди пардаи тирезае, кадр иваз мешавад дар як лаҳза аз тиреза дурай ва дар дасташ коробкае. ин ба ғайр аз экстрасенсиш бо тавоноии телепортатсия ҳам доштае. ва баъдан аз ҳама чизи бо ҷолибтараш оғоз мешавад. Мерлин коробкаи духтара мекушояд, аз дохили ӯ навошникҳои ӯра мегирад, дар гӯшҳош мемонад, намедонам давоя чӣ мешнавад. вақте ки ӯ навошникҳоро дар гӯшҳош мемонад, аз бинии ӯ хун сар мекунад. дарҳол баъди ҳамин лаҳза тавассути монтаж ҳамун кадрра мемонанд ки модари шахси мурдагӣ мега дар бинии ӯ дар ҳамин ҳолат хун буд. во дар анами ҷашн. дар нигоҳи аввал одамое ки тамошо мекунанд ва дар ин бора дарак надоранд ва фикр мекунанд ки мурдарам дар вақти мурданаш аз биниш хун мерафтай. вақте ки экстрасенс навошникҳоро дар гӯшаш монд, аз бинии ӯ ҳам хун омад. ягон хисвияз кард қати шахси мурда. лекин не, ӯ пеш аз випуск дар бораи оне ки аз бинии духтар хун рафтагия дарак дошт ва чӣ гуна аз бинии ӯ такда хун рафт, ин метавонад просто бародори як трюк боша. ба хотире ки экстрасенс аз ин ҳодиса дарак дошт, ӯ метавонист ки ягон рана кунад дар даруни биниш ва дар ҷои даркорӣ вақте ки ӯра намебинанд, мисол дар пишти парда рафтанда, ҳамура хир кунад ба дасташ хун биёяд. ё ин ки ҳастай махсус чизҳое ки дар кино истифода мекунанд, прискват мекунанд дар бинӣ меояд. випуски дигар аз ҳамин 17 сезон, 5 випуск. Подмосква, деҳаи Лопатина. Хонае ки соҳибоша ором наметавонад гузошта. гуфта мешавад дар барнома ки якчанд даҳсола ин хона холӣ буд.
диктор мега хонае ки як чанд даҳсола холӣ буд дар аслам хеле ҳам тарснок ай, лекин дар он рӯз соҳибхонаҳо хуб фаҳмиданд ки дар ин хона ӯ танҳо нестанд. соҳибхона мега вақте ки ман ба хона дохил шидам як эҳсоси тарсе ман ҳис кардам ки ягон вақт пеш аз ин ҳис кардагӣ набудам. ва дар ин ҳолат вазифаи экстрасенсҳо ҳамеяе ки во бояд муайян кунанд ки бо ин хона чӣ кор рух додааст ва дар ин ҳолат соҳибхонаҳоро кӯмак кунанд. ҷодугар Надежда Шевченко мега ин хона аз як ҷодугари пири дигар будай пешакӣ. ҳамсоя боша ин гапа тасдиқ мекунанд ки бале соҳиби пешинаи ин хона як кампири пир буд ки мурдак. хай одам пир мешавад мемра ягон ҷои удивителнагиш нестай, лекин дар инҷа як чиз дигараш мемонад ки ҷодугар будани ӯро ҳамсоя тасдиқ намекунанд ку ба хотири оне ки ҷодугар гуфтани худша и экстрасенс тасдиқ кунад ӯ ин корро ҳамин хеле мефаҳмонад ки хона аз чор тарафаш дар дора. и аломати ҷодугаро ай. А диктори барнома боша мега дар аслам ин хона аз ҳама тарафаш дар дора, лекин бардора дар ҳамин ҷамъ ӯ натонистанд ки дурӯғи худшона пинҳон кунанд тамошобино нафаҳманд. чӣ хеле ки шумо дар кадр дидесен аз ин тарафи хона дар нест, аз ин тарафшам дар нест. ҳатто ошто ки метавонад дар аз пеши хона ё ин ки аз бари хона боша. ман фикр мекунам дар хонаи бисёриҳо ҳам аз пеш ҳам аз бар дар астай. ҳатто дар баъзе хонаҳо задни двор доранд ки аз пушти хона бо дар астай. ба чӣ ҳамаи ҷодугаранд? ва ба ғайр аз ин ҷодугар Шевченко мега ки дар тамоми ҳавлии ин хона ҷасадҳои ҳайвоное ҳастанд ки во қурбонӣ шудагианд. устухонҳои ҳайвоно бо чашмҳои чоркунҷа мега ӯ. лекин кани доказательства, кани устухонҳои ҳамаи ҳайвонои мурдагӣ? ягон каси устухонҳоро албатта намекана ва нишон наметад. ҷодугари дигар Дарья Васкабоева иш бо аюда мегзаронад таҳти музикаи страшнӣ мега ки дари ҳавлӣ устухонҳои одам гуронида шудагиай. а ин кор маънои ӯра дорад ки ин замин лаънатӣ шудагиай, лекин ягон хел тасдиқи гапҳои ӯ нест ба ғайр аз нақлҳои халқӣ. а баъдан диктор мега маълум мешавад ки 50 сол пеш дари ҳавлӣ ҷасади солдато гуронида шудагӣ будай. а ин факта метонистанд ки участникҳо пеш аз инҷо омадан бо тавассути ягон одамои коргарои худшон аз халқи ҳамун территория ягон легенда ягон афсонаи халқира ҷамъ кунанд. всё просто. ва дар ҳамин випуск бо як шармандагии дигар астае ки иам алоқамандӣ дорад бо ҷасадҳои гуронида шуда. ҷодугари дигар бо номи Мерлин Киро аз дохили хона як хати кӯҳнара меёвад, як номаи кӯҳнара бо матнҳои ҷодугӣ. а баъдан аз оғилхонаи ҳамин хона аз дохили алафҳое ки дар як хобча ҷойгир карда шудагӣ буд бац миёва устухони сари биза. дар инҷа чиш ғайриёдӣ ва чиш дурӯғин ай. шумо агар хуб аҳамият додагӣ бошем бародаро, нома кӯҳна ба назар мерасад, лекин косахонаи сар навай тоза ай, ба мисли ки дина хардиян шай бузур. албатта любой одам метавонад фаҳмида ки косахонаи саре ки ин қадар солҳои дароз дар дуруни қобчаву алафҳо дар инҷа гузошта шудагӣ буд наметавонад ки хеле свежӣ битова. ҳамчунин алафҳо. тамоми ин кор як чиза мефаҳмонад ки ташкилкунандаҳои ҳамин барнома тонистанд ки запискаро бисозанд қалбакӣ ва намуди зоҳирии ӯра ба мисли кӯҳна табдил бутанд. ин гуна чируко ҳастай бародаро. любой коғаза мешавад ки ҳамин хел бо махсус чизҳо намудша ҳамин хеле кине ки фикр кунанд ӯ кӯҳна ай. лекин фаромӯш карданд ки намуди зоҳирии косахонаи сарам ягон хел карда ба монанди кӯҳна табдил бутем. ира ба фикрам фаромӯш кардам. просто и так сайдиёт гуфтам парто инша дуруям хубча алафода ки ира аҳамият метавад. зато мо главни музикаҳои страшни дорем ки одамо реални хиёл мекунанд как никаки ҷодугаре ки гӯё. а баъдан мери ба ёрдами паскаскаҳои худи ровиҳои барнома ҳам запискара меёва ҳам косахонаи сари биза. ба фикрам бизаи кохи бизи кадай косахонаи сари худша. диктори барнома мега хона аз сеҳру ҷоду озод карда шуд. дигар ягон хел хатар барои истиқоматкунандаҳои ӯ нест ва ҳамаи ба ёрдами Мерлин. а дар бораи дигар устухонҳое ки дигар ҷодугаро гуфтанд чӣ ҳамаи проблемаҳоро ба устухони сари як биз ҳал карданд? бале, ҳама дар бораи ин факт фаромӯш мекунанд. агар ки ба иш бовар кунем дутаи дигараш дурӯғгӯ мешавад, агар ба дутаи дигараш бовар кунем иш дурӯғгӯ мешавад. не, ин фактҳои пешинаша одамо фаромӯш мекунанд. мувофиқи сценарияи барнома ҳамин хеле астае ки бояд як ҷодугара интихоб кунанд ва ӯ як запискаву як косахонаи сари ҳайвон биёвад. тамом. аву дигариҳоиш ки меган дар инҷа устухонаи ҳайвон гуронда шудагиай ӯра намиёванд. барои чӣ ки ҳозир бела бигиранд бикананд нестай. успед накардиянд ки гур кунанд ягон ҳайвона. барномасозо. дар охир муҳимаш ҳамин ки соҳибхонаҳо метавонанд акнун худшона ором ҳис кунанд дар ин хона. лекин
савол дар ҷаба меён меяд ки чанд қадар муддат ороимӣ во метавонанд ки давом кунанд. Бардора фикри ҳақиқатон дар комментария бинависен. Агар ки ҳамин намуд барномаҳоро дастгирӣ кунен, ман гуфтам ки ҳамин хел доказательствоеро дар шумо нишон метавонем ки конкретни ҳайрон мешин шарлатонро чӣ хел шарманда кардагиянд ва тамоми бит ва экстрасенс и корро ҳамаш дурӯғай. Танҳо як роҳи сумкоркунии легални қонунӣ ҳастае ки иёра намебаранд маҳкам кунанд. Иё инами диздои конкретни диздои откритиян ки агар ҳозир як одам бирава аксия одами дигар 100 рубла будизда, ура ин баранд ҷарима мекунанд, ягон муҷозотш мекунанд. Лекин инҳо садҳо ҳазор рубл миллионҳоро медизданд. Неки иёра ҳеҷ кор намекунанд. Барои чӣ хотир ки одамо миллионҳои худшона борозгии худшон метаҳанд. Лекин иам ҷиноят мешавад, барое ки одамо бовар мекунанд айё боша фреб кардасиянд. Ҳамада хайр, то барномаҳои оянда видеои пешинара тамошо карданашо фаромӯш накунед.